ҷиҳати иштирок дар бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми осиё 2022 ва бозии рафиқона бо мунтахаби то 23 солаи Индонезия, тими олимпии Тоҷикистон охирон машқу тамринҳои худро дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир намуд. ба ҳайати тими олимпӣ барои иштирок дар бозиҳои ҷоми осиё 28 бозингар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 12 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлагар ҷалб карда шуданд. бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми осиё дар шаҳри Душанбе аз 27 то 31 октябр доир мешаванд. пеш аз ин бозиҳо мунтахаби мо чанд бозиҳои рафиқона гузаронд ва дар назар аст ки санаи 19 октябр дар варзишгоҳи марказӣ бо мунтахаби то 23 солаи Индонезия як бозии рафиқонаи дигар гузаронад. мунтахаби олимпии Тоҷикистон таҳти роҳбарии Мубин Эргашев дар Аморати Муттаҳидаи Араб як бозии дӯстона бо ҳамсолони худ аз Ветнам гузаронида буданд. бозии мазкур бо ҳисоби мусовии 1-1 ба анҷом расид. ягона голи мунтахаби моро ҳамлагари бо маҳорат Рустам Соиров ба ҳадаф расонид. қайд кардан ба маврид аст ки дар марҳилаи интихобии ҷоми осиё 2022 тими олимпии мо дар гурӯҳи Б бо мунтахабҳои Непал, Лубнон ва Эрон рақобат мекунад. мунтахаби Индонезия бошад дар гурӯҳи Ҷ бо яккачини Австралия бозӣ хоҳад кард. вохӯрии мунтахабҳои то 23 солаи Тоҷикистон ва Индонезия имрӯз соати 18 дар варзишгоҳи марказӣ доир мешавад. аз рӯи хабарҳои нашр намудаи Федератсияи футболи меҳан, бозии мазкур бо хоҳиши ҳайати мураббиёни мунтахаби Индонезия ба шакли пӯшида гузаронида мешавад, яъне дар бозии мазкур мухлисон иштирок карда наметавонанд. пахши мустақими бозӣ низ пешбинӣ нашудааст.